тоҷикобод диёре дар ҳақиқат беиштосо буда номи хеле зебо дорад. он ҳамрадифи номи миллат ва номи Тоҷикистони азиз ҳамсоли даврони соҳибистиқлолии кишвар аст. ноҳияи Тоҷикобод дар водии Рашт ва дар ҳамсоягии ноҳияҳои Рашт ва Лахш аст. 7 августи соли 1936 ноҳияи қалъаи Лаби Об ташкил гардида, ки он вақтҳо марказаш деҳаи имрӯзаи қалъаи Лаби Об ба шумор мерафт. деҳу дараҳои гирду атрофи ноҳияи Тоҷикобод номҳои ба худ хос доранд. номҳо ҳанӯз аз қарнҳои гузашта вобаста ба ягон ҳаводис ва ё мушоҳидаи мардуми таҳҷоӣ дар хаёлу тафаккури онҳо тавлид шудаанд. ширинчашма он аз маркази ноҳия дар масофаи тақрибан 12 километр ҷойгир шудааст ва дар миёни кӯҳҳои баланду осмонбӯс амсоли ёқути назаррабо ҷилва мекунад. ана аз ин баландӣ тамоми шаҳомату латофати табиатро метавон мушоҳида кард. атроф ҳама сабзу хуррам, гӯё дашту даманҳои сабзу чаканпӯш дасту по ба ҳам кашида ба як вуҷуди устувору мустаҳкам табдил ёфтаанд. латофати манзараҳои кӯҳи фазои муаттари субҳгоҳон, гулбонги мурғони саҳархез, боғи сарсабзу хуррам шаҳомати ин мавзеъро дучанд мекунад. дилхоҳнафаре ки боре ба ин гӯшаи ҷаннатосо меҳмон шудааст, ӯро дубора хумори тамошояш мегирад. дар ин баландиҳои кӯҳистони тоҷик абру борон ва хуршед тавъами якдигаранд. нафаси ҳавои гарм ҳатто дар фасли тобистон аз сайри пораҳои абри барфӣ башорат медиҳад. боридани барф дар қуллаҳои нуктез дар тамӯзи тобистон ҳам ҳайратовар нест, балки маншаи пиряхҳоест, ки аз канораш пайваста дарёҳо ҷорӣ мешаванд. ҳавои тозаи атромез аз насими дарёи сурхоб ва рудҳои ҷорӣ аз қаторкӯҳи Пётр як, ки қад-қади ин соир ноҳияи Тоҷикобод ҷойгир аст. мусаввараи табиии шоёни тамошо ва таассуроти хуш аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум ва иқтисодиёти ин ноҳияи навтаъсис ҳамеша ғамхорӣ намуда, тибқи барномаҳои рушди иқтисодии иҷтимоии ноҳия бо маром идома дорад. мардуми ноҳияи Тоҷикобод барои дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 101 иншооти таъиноти гуногунро оғоз намуданд, ки як қисми он имсол мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон
101 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст. аз 101 иншоот та ба имрӯз 41 иншоот сохта ба истифода дода шудааст. дар 40 иншоот корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар 20 иншооти дигар корҳои сертификаткунонӣ ва лоиҳакашӣ идома дорад. ки аз иншоотҳои ба истифода додашуда бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи сафедорон дар деҳаи сари нави ҷамоати деҳоти Ширинчашма, бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи себистони ҷамоати деҳоти Ширинчашма, инчунин бунгоҳи тиббӣ дар деҳаи ғанишоби ҷамоати деҳоти қалъаи Лабёб ва 6 хонаи истиқоматӣ дар деҳаи сафедорони ҷамоати деҳоти Зарафшон бо маблағгузории шарикони рушд ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоб мавриди истифода қарор дода шудаанд. дар ин номгоҳ сохтмони қасри фарҳанг бо маблағи зиёда аз 10 миллион сомонӣ ки аз толорҳои гуногун иборат мебошад, барои кормандон тибқи лоиҳа ҳамаи шароит муҳайё гардонида шуда, сохтмони бинои дуошёнаи муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия, бунёди боғи фарҳангӣ бо харҷи 12 миллион сомонӣ ва даҳо иншооти дигар барои ободу зебо гардонидани ноҳия мусоидат намуда, барои таъсиси даҳо ҷойҳои нави корӣ шароит фароҳам меорад. сохтмонҳое ки айни ҳол идома дорад, яке аз иншоотҳои калонтарини ноҳия бинои қасри фарҳанг ки бо маблағгузории муассисаи давлатии дирексияи сохтмонии иншоотҳои дастгоҳи иҷроии президент ва 60 хонаи истиқоматӣ бо тамоми инфраструктураи лозима дар деҳаи сафедорони ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об бо маблағгузории шарикони рушд айни ҳол сохтмонашон идома дорад ва сохтмонҳое ки дар маркази ноҳия қомат афрохта истодаанд, марказҳои хизматрасонӣ, мағозаҳои тиҷоратӣ, муассисаҳои мактабӣ, инчунин сохтмонашон идома дорад ки ба истифода додани ин иншоотҳо мушкилиҳои рӯзмарраро паси сар намуда ва дар оянда ба мардум хизмат мекунанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи татбиқи барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Тоҷикобод ки бунёди даҳо иншооти муҳимро дар бар мегирад, барои ҳамаҷониба пешрафту ободии ин ноҳияи кӯҳистон мусоидат хоҳад намуд. бунёди беш аз 20 мактаб дар даврони соҳибистиқлолӣ имконеро фароҳам овард ки соҳаи маориф дар ноҳияи Тоҷикобод ҳамаҷониба рушд намояд. илм, маориф ва дониш навъи махсуси фаъолияти маърифатии инсон буда, барои ба даст овардан, асоснок кардан ва ба низом даровардани донишҳои объективӣ дар бораи ҷаҳон, шахс, ҷомеа ва фаҳмиш нигаронида шудааст. дар ҳама гуна соҳаи фаъолияти инсон эҷод ва истифода мешавад. ин аст ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 31 январи соли 2020 солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илм ва маориф эълон гардиданд. бояд кӯдакону наврасон ва хонандагону донишҷӯёнро ба донишандозӣ ва илмомӯзӣ ҷалб намуд. дар ноҳияи Тоҷикобод дар умум 38 муассисаи таълимӣ буда, ки аз ин шумора 20 муассисаи таҳсилоти миёна, 14 муассисаи таҳсилоти умумӣ, 4 муассисаи ибтидоӣ, 1 муассисаи таҳсилоти томактабӣ, 7 маркази инкишофи барвақти кӯдак, инчунин маркази таҳсилоти иловагӣ, маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо ва маркази технологияҳои иттилоотӣ мавҷуд буда, дар умум дар муассисаҳои таҳсилотӣ 11678 хонанда дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта, 562 нафар омӯзгорони пуртаҷриба ба хонандагон дарс мегӯянд, ки шумораи омӯзгорон нисбат ба соли гузашта 40 нафар зиёд гардидааст. дар муассисаҳои ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод бо мақсади омодагӣ барои соли нави хониш дар тамоми муассисаҳои ноҳия корҳои таъмириву азнавсозӣ бо маром идома доранд. айни замон дар ноҳияи Тоҷикобод 38 муассисаи таълимӣ ва таълиму тарбияи насли наврас фаъолият доранд. муассисаҳои таълимии ноҳияи Тоҷикобод ҳамагӣ ба соли нави хониш бо пуррагӣ омода буда, рӯзи 1 сентябр хонандагонро пурра ба муассисаҳои таълимӣ фаро мегиранд.
хушбахтона солҳои охир сатҳу сифати дониши хонандагон дар масоили таълимӣ беҳтар гардидааст. як омили асосӣ беҳтар гардидани сатҳи сифати таълим дар масоили таълимӣ ин дастрасии муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорони фаннӣ, омӯзгорони соҳибкасб, омӯзгороне ки дорои маълумоти олӣ ҳастанд. ин омил боиси баланд шудани сатҳи сифати дониши хонандагон дар масоили таълим гардид. бояд гуфт ки имсол дар баъзе муассисаҳо аз тарафи мақомоти ҳокимияти иҷроии ноҳияи Тоҷикобод ва бо кӯмаки Ассотсиатсияи волидайну омӯзгорони ноҳия 6 сохтмони синфхонаҳои иловагӣ ба роҳ монда шудааст. барои сохтани синфхонаҳои иловагӣ бо ҷалби аҳолии маҳал корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. дар ноҳияи Тоҷикобод бо дастгирии кумитаи Ассотсиатсияи волидайн ва омӯзгорон дар назди 5 муассисаи таълимӣ 10 синфхонаи иловагӣ аз ҷумла ошхона, китобхона ва 8 синфхонаи иловагӣ ва аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ бинои таълимӣ бо 6 синфхона ва 2 утоқи корӣ аз ҷониби шарикони рушд дастгирии бунёди Тоҷикистон дар нуқтаи аз ҳама баландтарини ноҳия зиёда аз 1500 метр аз сатҳи баҳр бинои иловагӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 34 дорои 6 синфхона ва 2 утоқи корӣ сохтмонш рафта истодааст ва бо фурсатҳои муносиб ба истифода хоҳанд шуд. хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Тоҷикобод дар давраҳои озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман, олимпиадаҳои фаннӣ бевосита иштироки фаъол доранд ва ба 36 нафар хонандагони муассисаҳои таълимӣ ки дар даври ноҳиявӣ ғолиб дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст ғолиб дониста шуданд ва рӯзҳои наздик дар минтақаи дар маркази ноҳияи Рашт дар озмуни илм фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок хоҳанд кард. ва ҳамчунин боиси қайд аст ки имсол хонандаи муассисаи таълимии рақами 1 ноҳияи Тоҷикобод дар олимпиадаи фаннӣ аз фанни география дар сатҳи ҷумҳурӣ иштирок намуда сазовори ҷои сеюм ва медалу диплом гардид. масъулон иброз доштанд ки дар муддати кӯтоҳ сохтмони синфхонаҳои иловагиро ба анҷом расонида ва таъмиру навсозиҳои дигар муассисаҳои ҳудуди ноҳия то оғози соли нави хониш пурра ба анҷом мерасанд. ноҳияи Тоҷикобод дар даврони соҳибистиқлолии кишвар таъсис ва ҳамрадифи созандагиву бунёдкориҳо дар кишвар аст. дар ин ноҳияи кӯҳистон соҳаи кишоварзӣ самти асосии шуғли аҳолӣ ва даромади буҷа мебошад. заминҳои корам 3122 гектарро ташкил медиҳад ки барои зиёд намудани майдонҳои кишт бо роҳи бунёди инфрасохтори мелиоратив обёрӣ намудани мавзеъҳои кишти ноҳия дар назар гирифта шудааст. ин тадбир имконият медиҳад ки масоҳати кишти картошка ва боғот дар ноҳия зиёд карда шавад ва имрӯз ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ 12,6 миллион сомониро ташкил медиҳад. зиёдшавии ин нишондод дар як соли охир ба афзудани истеҳсоли гӯшту шир вобаста буда дар ин самт ба ташкилотҳои кишоварзии ноҳия қарзҳои имтиёзнок ва маблағҳои бебозгашт пешниҳод карда мешаванд. дар ин замина имсол дар минтақаи регаки ҷамоати деҳоти ширинчашмаи ноҳияи Тоҷикобод дар масоҳати 700 гектар замин кишти зироатҳои гуногун ба роҳ монда шудааст ки аз ин 340 гектарашро картошка, 12 гектар сабзӣ ва беш аз 100 гектар гандум кишт гардидааст ва ба назар мерасад ки кишти картошка ва дигар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ хеле хуб ба роҳ монда шуда ва нашунамои хуб доранд. яке аз соҳаҳои асосӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин кардани аҳолии ин диёр картошкапарварӣ маҳсуб меёбад. имсол кишоварзони ҷамоати деҳоти Ширинчашма дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 340 гектар кишти картошка гузаронданд. албатта мо бо истеҳсоли картошкаи аълосифат ба
фаровонии бозори мамлакат ҳиссаи арзандаи хишро гузошта бошем. Агроиқлими ноҳияи Тоҷикобод барои навъҳои гуногуни картошкапарварӣ мувофиқ аст ва кишоварзони мо асосан навъҳои картошкаи аз палак дроз мегем ё ки дигар намуди нави картошка аст палак майда бисёртар ҳамонро киш мекунанд ки албатта ин бисёр ҳосили хуб ба даст меорад. ҳукумати мамлакат дар ҷараёни амалисозии ислоҳоти соҳаи кишоварзӣ, ҳалли масоили вобаста ба ҳифзи амнияти озуқаворӣ, васеъбароҳ мондани коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, ҳавасманд кардани кишоварзон дар самти истифодаи самараноки обу замин ва дар ин асос беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии сокинони деҳот ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. Мардуми ҷамоати Деҳотчинчашма аслан ба картошкапарварӣ ҳам шуғул доранд, инчунин ба сабзикорӣ ҳам шуғул доранд ки аз ҳисоби даромади истеҳсоли ҳамин картошка зиндагии худро бурда истодаанд. Мардуми заҳматкаши ноҳияи Тоҷикобод дар зери сиёсати инсонпарваронаи асосгузори Сулҳ-ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста ба кору пайкор рӯ оварда аз дастгириҳои ҳамешагии муҳтарам ҷаноби олӣ рӯйиломи тоза гирифта барои истеҳсоли картошкаи аълосифат ва умуман барои беҳтар гардани сатҳу зиндагии худ ҷаҳду талош доранд ва сипосгузор аз он ҳастанд ки дар чунин фазои сулҳу осмони соф умр ба сар бурда истодаанд. мардуми сарбаланди ноҳияи Тоҷикобод зери дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола масоҳати заминҳои киштро зиёд намуда пеш аз ҳама кишти картошкаро аввалин дараҷа дониста ҳамарӯза қувваву нерӯи худро дар ин соҳа сарфа намуда то ки ҳосили хубу фаровон ба даст биёранд ва таъмини талаботи оила бо маводи ғизоӣ ва пешниҳоди маҳсулоти босифати кишоварзиро ба бозори дохилу хориҷи мамлакат ба хотири таъмини саодати зиндагии мардуми кишвар пешниҳод намоянд. ноҳияи Тоҷикобод сарзамини кӯҳҳои баланду осмонбӯс, руду фавораҳои кӯҳӣ ва чашмаҳои фаровон аст. табиати пурнакҳаташ фараҳафзост. насими гулафшонаш нерӯбахши рӯҳ, кӯҳу барзанаш пурфайзу сабзпӯш ва ҳар як ваҷабзаминаш зархезу ҳар як порасангаш ҳуснофарин аст. ҳунари зебу зинат, ороиши сару либос ва матоъ миёни мардуми Тоҷикобод аз қаҳри асрҳои кӯҳан сарчашма мегирад. усулан дар ин амал бештар занон ҳунарварони мумтозанд. офаридаҳои ҳайратангез, нақшунигори диловези занону духтарони Тоҷикободро дар ҳунари бонувони гулдаст метавон баҳо дод. сокинони ноҳия аз ҳунару фаъолияти бонувони хушзавқ ифтихор доранд. мардуми хушзавқ дар рушду такмили ҳунари олии ниёгон пайваста талош меварзанд. ин аст ки мардуми сарбаланди ноҳияи дурдасти кӯҳистони Тоҷикобод, махсусан занону бонувони ин диёр бо якдили гарму меҳри беандоза либосҳои миллии хешро ба бар намуда барои тамошобинон пешниҳод карданд. дар самти риояи тарзи либоспӯшӣ аз ҷониби бонувон, ҳайати мудирон, шуъба ва бахшҳои дахлдори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия гурӯҳҳои махсус ташкил карда шудааст ки гурӯҳҳои кории мазкур дар ҷамоату деҳоти ноҳия бо занону бонувон суҳбату вохӯриҳо ба роҳ монда истодаанд. мо занони ноҳия ифтихор аз он менамоем ки пешвои муаззами миллат дар мулоқотҳояшон либоспӯшии занони водии рашро намунаи пайравӣ шуморидаанд. кӯшиш мекунем ки либоси хоси миллии тоҷикиро риоя намоем.
тарғиби либоспӯшии миллӣ, пешгирии пӯшидани либосҳои ба фарҳанги мо бегона дар шӯрои занони ноҳия низ баррасӣ шуда, занон ҷиҳати корҳои тарғиботӣ дар ин ҷода муаззаб гаштаанд. ҳадаф аз ин тарғиби либоси миллист, зеро вақте сухан аз сару либоси миллӣ меравад, ҳатман симои зан модари тоҷик бо либоси хосаи зебо, ки дар ҳар давру замон поздори урфу одат ва анъанаҳои муқаддаси халқу миллат мебошад, пеши назар меояд. Дар замони муосир раванди ҷаҳонишавии доираи муносибатҳои байналмилалӣ ва майдони равобити фарҳангиро васеъ намуда, зарурати эҳёи анъанаҳои фарҳанги миллӣ ва беҳдошти асолати онҳоро тақозо менамояд. Анъанаҳои фарҳанги миллии тоҷикон хеле зиёду гуногунҷабҳа мебошанд, ки ҳар кадоме аз онҳо бо хусусияти мазмуни махсуси худ, таърихи офариниш ва рушду равнақи худ аз ҳамдигар фарқ мекунанд. илова бар ин, дар арафаи таҷлили рӯзи оила ва рӯзи мубориза бо савдои одамон семинарҳои омӯзишӣ ташкил ва баргузор карда шуд. Бо ин мақсад бо ибтикори бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии ноҳияи Тоҷикобод тибқи нақша дар кӯчаи гулгаштҳои шаҳрак ва боғи фарҳангию фароғатӣ 6 маротиба аксияҳо таҳти унвони тоҷикона мепӯшем, анъанаҳои модаронамонро пос медорем ва мо ҷавондухтарон пайравони асили модаронем ташкил ва баргузор карда шуд. ин ҳама амалу пиндор аз олами бою пурғановати маънавӣ, созандагӣ ва соҳиби хиради азалӣ будани мардуми озодаи тоҷик шаҳодат медиҳад. истиқлолияти давлатӣ ва сиёсати дурандешонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Тоҷикобод умри дигар бахшид ва ба ин сарзамини кӯҳанбунёд нафосату назокати тоза эҳдо кард. он айёми истиқлолият умри дубора ёфт, шукӯҳу шаҳоматаш афзуд, дигаргуниҳои назаррасу комёбиҳои зиёд дар соҳаҳои гуногун, ки таи солҳои охир дар ноҳия ба вуқӯъ пайвастанд. гувоҳи он аст, ки дар заминаи баландбардоштани сатҳи маънавиёту илм дар пайвастагӣ бо ҷомеаи мутамаддин, эҳиё ва тараққиёти иқтисодиёт ба даст омадааст. тавассути сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат ва қарору қонунҳои бунёдии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми паҳлӯҳои ноҳия рӯ ба пешравӣ овард. Тоҷикобод ба майдони бунёдкориҳо табдил ёфт. миёни кӯҳи Хоро зинда аз халқ, банони меҳнатӣ дар Тоҷикобод, забони чашму дилро дода мардум, мақоми давлатӣ дар Тоҷикобод. ҳар чиз дидем дар Тоҷикобод, буд нозанину зебову обод. чӣ суҳбати гарб, чӣ лафзи ширин, чӣ шаршараи об, чӣ гардиши бод.